соли ҷорӣ дар раванди корҳои бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди 13 муассисаи таълимии ноҳияи Рашт бо анҷоми корҳои сохтмонӣ, мактабҳои замонавӣ ва синфхонаҳои иловагӣ ба истифода дода шуданд. аз ҷумла солҳо боз ин бинои муассисаи таълимии рақами 8 шаҳраки Навобод ба таъмиру барқарорсозӣ эҳтиёҷ дошт, зеро бо афзоиши шумораи хонандагон дар бинои дуошонаи таълимӣ нарасидани ҷойи нишаст ва кабинетҳои фаннӣ эҳсос шуда, ин мушкилоти ҷойдоштаро мардум дастаҷамона дар муддати кӯтоҳ ҳал намуданд. имрӯз бо ташаббуси сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам имом Алӣ Раҳмон ва саҳми шаҳрвандони шаҳрак бинои таълимӣ пурра таъмир гардида, фарзандонашон дар синфхонаҳои замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо технологияи муосир таълиму тарбия мегиранд. дар партави ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Рашт муддати 5 соли охир аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 17 мактаби нави замонавӣ ва биноҳои иловагӣ барои таҳсили 3744 нафар хонанда бо тамоми шароитҳои муосир аз ҷумла синфхонаҳои барҳаво ва кабинетҳои фаннӣ сохта ба истифода дода шудааст. бо бунёди мактабҳои замонавӣ ва беҳтар шудани шароити таҳсил омӯзгорони ноҳияи Раштро зарур аст то аз имконатҳои мавҷуда оқилона истифода бурда, баҳри дар рӯҳияи ватандӯстӣ аз худ намудани барномаҳои таълимӣ, омӯхтани забонҳои хориҷӣ ва соҳибкасб шудани хонандагон ҷидду ҷаҳд намоянд. дар баробари ин аз ҳисоби маблағҳои шарикони рушд дар назди 5 муассисаи таълимии ноҳияи Рашт ошхонаҳои замонавӣ ташкил шуда, ҳамзамон барои хизматрасонии хонандагон ин ошхонаҳо бо тамоми таҷҳизот, мизу курсӣ ва дигар ашёҳои зарурӣ пурра таъмин карда шуданд. гуфта шуд, ки фароҳам овардани шароити таҳсили хонандагон, устувор гардонидани пояҳои моддиву техникӣ, муассисаҳои таълимӣ, баландбардоштани сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ҷалби боз ҳам бештари истеъдодҳои ҷавон ба омӯзиши технологияи муосир ва корҳои эҷодиву техникиро ба пешрафти соҳаи маориф манидод карданд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.